Аслан гирем, ҳамин муаллим ба кӣ дар кор? Рост, сад. Доим баҳс карда, ҳамаро ба шӯр меандозад. Дуруст. Ҳа. Шумо ҳафт хуки мирӣ дар ҳамин ҷо истодаеду зӯратон ба як мард намерасад ми, а? Ки дар ин ҷо бетартибӣ кард? Ту? Не, вай. Лекин мо ба гапи вай надаромадем. Акнун чанд сухан дар ҳаёти мадании ҷумҳуриямон шунавед. Ҳоло дар назди микрофон шоири мардумии Вай моро бекорхоҷаи буздил гӯён таҳқир кард. Ман вай муттаҳамро дастгир карда, бо вай нағзакак суҳбат мекунам. Рафтем, як бор дигар шумо нӯҳ сар кунед. Дастони моро вай не, худамон бастем. Ҳойну. Ту чӣ ӯро пуштӣ мегирӣ? Як бор дигар овозтон аброра. Ҳойну. Агар дар дастам қамчини ҳақиқӣ мешуд. Тамом, калиматонро гардонед, мардум. Вай аниқ ба куштани мо мераса, ғеро аниқ. Як гурез. Э, монедоя, ман аз кулох ҳам безоруму аз каҷалак ҳам. Хиёнаткор. Занак, қулоқро биёру ба лабу даҳони ҳамаи мо мол. Тез бош.